салому алайкум дӯстони азиз, ҳама касан хуб ҳастин? Саломатӣ хуб аст иншоаллоҳ. имрӯз ҷумъа ҳаст 29 декабр. $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1218 сомонӣ аст. бародаро дар зери навор лайк монед ва ба канали мо тӯбачаи подписатсияро зер кунед, то ки дигарро ҳам аз ин хушхабарро бохабар бошанд. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза баробар ба 121 сомонию 80 дирам аст. ҳар он чизе ки ҳаст мо бо тариқи Бонки Миллии Тоҷикистон бар шумо пешниҳод мекунем ва касое ки дар комментарияҳо ҳақорат мекунед, илоҳи нам ҳамон ҳақоратҳои шумо сари хутона бихӯра. Амин. ва касое ки дар ҷумҳурии Қазоқистон кору фаъолият доред, 1000 тенгаи пули Қазоқистон бо курс ва пули Тоҷикистон баробар ба 23 сомонию 83 дирам мебошад. ва касое ки дар ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, худованд шуморо дар паноҳаш нигаҳ бидорад. 100 лира не, балки мо 1000 лираро пешниҳод кардастем ки баробар 377 сомонию 12 дирам мешавад. хотиррасон мекунем. Лайк ва подписатсияро фаромӯш намекунем. ва касое ки пули Ӯзбекистон лозим аст, 50 000 сӯми Ӯзбекистон бо пули Тоҷикистон баробар ба 44 сомонию 35 дирами тоҷикӣ мебошад. дӯстони азиз, касое ки дар комментария ҳақорат мекунед, камтар одоб, ахлоқ, тарбияро ёд бигиред, баъдан гап занед. худованд нигаҳбонтон бошад. ва ба касое ки пули Хитой юан муҳим бошад, 100 юан баробар ба 151 сомонию 51 дирам мебошад. ин буд хабари имрӯза. ҳар он чизе ки ҳаст мо бо тариқи бонкҳо бар шумо пешниҳод кардем. худованд аз шумо розӣ бошад. то наварҳои оянда. худоҳофиз.